салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз 31 январа. нек шумо влогои камтар пештар аводи тамошо мекунед ва дамо имрӯз борони барфӣ воридестай ва чива видео да берин шдестай берин рӯшанай хоно свето даже сухтесян якта ба якта ва чи номушия амҷа рӯшания ҳамҷа биромадам ва духтаракои азиз бисёре шумо оиди кор дар ширкати атомӣ пурсидестен ва дар комментария менависед. ман ҳамин одамое ки реклама мехаранд ҳазор бор мегум чунки инсоное ки реклама мехарем бидроен вақте ки реклама мехарен комментариҳода ҷавоб тие и масалан дар ма нестай кори ман нестай мисол комментариҳое ки оидиши кор дар атомӣ ё ки илтимос биге кор чӣ хелай бояд шумо реклама хариде комментарияда бидрои ответ нависе ё масалан дар ман рекламаи фаберлик мехарам баъд соҳибаш мега ки ҳеҷ канал омад ман нигоҳ мекунам комментарияда одамо нависестен я хело намефаҳманд охи ки ҳамин видео дар ҳамун номер мондагӣ ба ман нависанд чихе нависем шумо дар оиди кор уже дигар касай фаберлик номероша менависанд 900 чимчан корочи баъд ду кас общий язик мебаранд одами шуморо мебаранд айшоти рекламаи шумо дигар кас одам мегирад худашда ва ози пӯшида нест ки ҳама видеода одамо комментариҳошонам мемонанд ман бисёр вақт заблокировать мекунам ба чӣ хотир ба хотире ки одами реклама хардагӣ ҳамуда ягон фоида шава гуфтада амина гапа сар мекунем ки телефон сар мешавад. хулоса дӯстони азиз оиди кор дар ширкати атомӣ чӣ гуфтанем ман дар ширкат худма регистратсия кардагим тарафи рост дорум ва тарафи чап дорум дар тарафи чапи ман моҳира кор мекунам ман моҳирара худам регистратсия кардагим дар таги ман кор мекунам баъди вай зиёда ман намедонам я 100 каса моҳира регистратсия кардагиай ва корш нағз пешрафтестай касоне ки мехоҳе кор кардан именно дар группаи мо ина рақамора мемонам и рақамои моҳира шуморо регистратсия мекунам мефаҳмона оиди кор ҳамаш осонакай ва чӣ хеле ки медони ай ҳама хубиш ҳамеае ки харид ҳар моҳ намекунен балотон намесӯза ва маошҳои зур мегирен да вақте ки шумо медроен мо шумода мефаҳмонем ки чӣ хел одамо кор кардагиянд примерора меовем масалан вақте ки шумо фаберлик мегӯед мо уже фикр мекунем вақте ҳамин калимаи фаберлик мешава аллакай мо чӣ даяд мо мераса чӣ хел муваффақиятҳои саида манижа ситора анамия мо муваффақиятҳои заное ки дар ҳамин соҳа боло шудагиянд шумода нишон метиҳен каталога мебинед ҳамаш почти як хелай ҳамин айплеймарка скачат мекуне бороша мебине харид хоҳе дар 6 моҳ бояд як бор куне нахоҳе дар 6 моҳ мисол ҳар моҳ харид кардан зарур нест духтаро рақамои моҳира дар рӯи экранай бинависеша оиди кор шуморо хушрӯ мефаҳмонад ширкати атомӣ маҳсулотош сертификати ҳалол доранд ҳамаш қонуну қоидавияй ва чӣ хеле ки медонед баъди уже якчанд рӯз дар тоҷикистон официально ширкат кушода мешавад намояндагиш ва доставка ҳамаш уже бе проблема мешавад ва имконияти беҳтаринай барои кор кардан ман худам низ дар ҳамин ширкат кор даромадагим ва агар бидонем ман як канали дига доштам канали таҷмамашо ман я дорум полниям канала ба ҳамин кор борои интернетӣ вобаста кунам масалан ман ҳозир дидум чанд имконияти дигар ҳоли наздики да як чизи дигара реклама мекунам ширкати узбекистонӣ шумо метавонед ҳар яке ида кор кунед ҳечи ай шумо намера ҳозир шумо фикр мекунед ман дар ин ширкат кор кардам уҷа бурам мумкин нестай мумкинай чанд ҷо датоне кор кунед оили ки нағз тим боле шумо уже опыт дошта бошед дар ҳамин хели сфера кор кардан дар ширкати атомӣ кор кардан барои шумо дикарадиай оликош вая то 2 ҳафта да оз духтаро 100 000 рублей гирифтестиян аввал да обязательно ки шумо камтарак меҳнат мекунед баъд роҳатша мебинед ба ҳамин хотир дӯстони азиз бидроен моҳира да бинависен рақамои ман барои реклама дар таги экран мондагиянд рақамои моҳира дар болои экран мондагиянд ва дӯстони азиз доруҳои ҳамин ширкат беҳад доруҳои хуб таъсир мекардагӣ ва босифатанд дӯстони азиз хулоса касе мехоҳад кор кардан дар ҳамин ширкат рақамо дар рӯи экранай моҳира да бинависе оиди кор ҳамаша хушрӯ бифаҳмед баъд бидрое кор кунед ва баъдан ҳаматон дӯстони азиз соли навқати муборак дар ин соли меомадагӣ ҳаматон дар умри дароз асос сиҳати саломатӣ ва чӣ бигӯм касе чӣ орзуе дора амалӣ шавад ина подписчикоака ба умеди огузаронӣ дидени аҳволи раҳи мора лой ҳама ҷо вообще безеб обиаку майли ба кирои қабл безеб кардам кутямон ранги бади ҷанги бузурги ватаништае
Маша, ки кадай тарба? Рехек. Реджами хекия. Реджами хешкия. Ай, حبيبي. خیلی تو تست کوچه تورتی ما فرامرز خیلی خرید کردیم یا کندینا فرامرز او کشیده خونه همسایه او آوردیم کراسوفکی ما رو پوشیده تپ تر کرده استاد جاش مونده چی؟ کی نیسته که کسی نویسته любовь قبیده کسی ما آها او در دیولی همسایه подписчикам ма мегум ма торт овардастам меган деражден ки мегум деражден ма меган чихе деражден ма ай хо 14 феврал дев люблён ты чего бе майка бе оз бе бесен оз я минут чирки куҷа як минут бесен дидем ки навистай قام قطعا سیزبا لغلق که نماره همسی شما شنگم باکی من نمیدونم من جون که اقرار شو همی سهر نبود همی این مگه شاو سهر دا برونده میرفت انا خونه دارم میگن نفیر که ویدیو که کجا подписчику чихардим твору иним хеле харданидим надошт конфеты барсико даролтун я да пуша ях кадесам дара пуша ях кадесам кавсам кале я бори рабинем подписчику келас кида девол мечас бидаги подписчику нарасоли дилафруз омада ай хонаи худош ай боло падарка овардай тармга ден рождения моего менеджера мегу девона ден рождения 11 февраля короче партия дилафруза қыл задем инам хали тортики майда ча гирифтум инимҷа нархшам буда гузои 67 сум ба фикрам ҳами тортик ман пирожни мегирам гуфтам кичаю ба гуфтам биё торти гирам ай пирожни да ака пирожни бо ҳар намуд мешида ку просто тортики хали новогодия подписчику нигоҳ кунед ич хеле торти свитни пока свежа намебинам подписчику бозора бинед подписчику бозора бозори птоски мегам ҷара нохи подписчику якта пишак дудта шавад ҷангу ҷанҷол зиёд шавад суҳбат доз болои дастархону меброянд урзаконои хонаи моро медона исто иди ки будай бо одоба буомӯз ҷа сар дастархон намеам пишако нами истода ждат када кай одамо бихӯранд баъд бихӯраи чӣ гапай хаб иҷа одами калони хона гап зада исто не и пишак намешам подписчику ира бине на қабички овоз давша ина пишак хну спокойняй чиркина кай спокой ира бине агрессивный гиза барит мешинам ман медонам да бари манам мешиш тамошобинои азиз вақте ки об нест мо пластиковая посуда дагзаштагим это нам беҳад арзонтар меғалтад чем оқа километр рафта овардан ва и пластиковой посудои ки ай вай чӣ доштем шумо пикник не баландӣ рафта буде кӯҳ рафта буде киҷӯ рафта буде варзоб рафта буде поход мондагиай насиб ма бо пагаяк гала пластикови мебиёрам к новому году вилка пилка хай пагая ҷоям қатиди лафруз насиб ана баъд короче вай кадистем муҳити атрофа чиркин кадистем пластико кати некори худмона осон кадистем тортика на ночь глядя оварда нашего ресторана ага это ваш ресторан как называется это называется таджмама короче респектион респектион это наш ресторан соат где-то 12 шам мешавам у на хачанда респектион работает до утра я гудак нест шараф شرف؟
خلاص أنا أخذ دوستانی عزیز روزای ما أنا وخا گذشته است یعنی главный که گذشته است